Ассалому алайкум дӯстон апо, хораву подписчикони гиромиқадр. Навори имрӯзаи ман курткаҳои капшондори зимистона мебошанд, ки ман тавонистам якчанд аз ин курткаҳоро ба навор гирифта ба шумо нишон диҳам. Марҳамат, тамошо кунед. Шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ҳар сол дар баробари фасли зимистон сар шудан аз тарафи соҳибкорон ҳар гуна курткаҳои остиндарози ғафси мавсимӣ оварда ба фурӯш гузошта мешавад. Аз ҳамин хотир шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед. Марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. Ина бонувони муҳтарам, ин ҳамин курткаҳое ки шумо дар навор мебинед, ин ҳамино ҳамааш курткаҳои навинкаанд. Бинед ки капшонка доранд, капшонҳошон мех доранд, духтшонам бисёр як духти беҳтаринай. инҷа бинед ки чандта рангиш ба фурӯш гузошта шудагай. нархи ҳамино аксарият ҳамааш қариб ки як нархро ташкил мекунанд. ҳамин остиндарозии капшонкаҳои мехдорошон 400 сомон нархгузорӣ шудагай. ин нархи донашай. бо шумо занг бизанед, иншалло ки любой тамин муомила дорад. яъне чизе ки шумо дар навор мебинед, ҳамин як нархай. ва инҷа дарозош камтар бо қиматтараканд. мисол кадомеш ки дароз меистанд, дарозтаракош айзону поён меистанд, вайҳошон 430 сомон нархгузорӣ шудагиай. инора нархҳои донашонанд. инҷа аксарият ҳамин то ҳамин зонура меистад. ҳамин курткаҳое ки шумо дар навор то зонура меистанд. мисол то зону меистодагиҳошона ино 400 сомон нархгузорӣ шудагиай. ино фирмаҳошона размерҳошон ҳамаш ҳастай. чӣ размере ки дар кора дар инҷа размерҳошон ҳастай. дастафтарам ҳастай ҳаминҷа. бо дастафка аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгонай. берун аз Душанбе кишид муомила дорад. ино ҳама курткаҳои навинкаанд. ин чизе ки дар навор дидестем. инҷа ба беостино доранд. беостинои хушрӯам доранд. ин беостиношон 220 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донашай. инҷа бинед чӣ хеле хушрӯ духтагӣ аз тарафи чеворо ҳамино. аз тарафи чеворо бисёр духти зебо ҳай. ҳамин курткаҳое ки мебинед шумо дар навор, ман пешакӣ бигӯм ки ҳамино ҳамааш то размерҳои 50 пӯша мешаванд. то размерҳои 50 пӯша доранд. инҷа доранд размерҳои бо аз 50 пӯш боло ҳам дорану мисол камай. аксарият ҳамиро размерҳои стандарт то размерҳои 50 пӯша мешаванд. ва инҷа кардиганам доранд. бинед ки кардиганҳои фасонанд. остиношон мех доранд. гардонакашон ҳам мех доранд. аз пешиш тугмаҳошон бисёр як фасон ҷобаҷо кардагиай. банти доранд. миёнбанд доранд. мисол чени дар коли маҳкамш мекунӣ. ино размерҳои то 48-50 мешаванд. аз размерҳои 42 то размерҳои 56 мешаванд. ино аз размери 42 нархи ана ҳамин 250 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донашай. бинед ки аз ин дарунаш бо чӣ хел начос доранд. ино начосҳошонам бисёрам ғафси хушрӯай. материалҳошонам сифатҳошон сифатҳои хубанд. остиношонам бинед ки бо ҳар гуна рисункаҳо вай кардагианд. ин ҳаминое ки шумо дар навор мебинед, бонувони муҳтарам. бинед ки чӣ хел духтшам як духти зебо ҳай. материалҳошон шерси тозаанд. инора сифатҳошонам бисёрам як сифати беҳтаринай. размерҳошон инора аз размери 42 то размерҳои 48 доранд. то ҳам размерҳои 48 пӯша мешаванд. нархи ин ҳаминое ки шумо дар навор мебинед, нархошон нархи як тайян ҳамин 450 сомон нархгузорӣ шудагиай. ин нархи донашай. бо рақамҳоро мо дар экрани навор мемонем. шумо занг бизанед, иншалло ки любой тамин муомила дорад. инҷа бинед ки чандта рангиш ҳаста ҳамино. ино бори наванд. бисёрам як сифати хуб доранд.
мехи ҳами пеша бин чӣ хеле зебо кардаги ҳамира ё снимаешина ин мехошон кашмириян снимаешиян бо метавонем ки ҳамира бе ҳами пӯшонем мисол материалаш ғавсай синтафони дурушам бисёрам як ба қувватай ба иҷа мегзарем ба қисми куткаҳо ҳами куткаҳое ки шумо дар навора бинед ҳамино ҳар хелам инҷода мисол ҳаста тозонурам еста бо ҳаста баъзеҳоеш ки айзону камтарак болотарак места ба ҳар ҳол мисол иво бисёр курткаҳои гарми хушрӯанд зимистонаан ҳамино мавсимиян иҷа бинед ки якчандта рангаш ва фурӯш дошта шудагиай аксарияти ҳамин дар нарх қариб ки як нархро ташкил мекунад масалан иҷа ҳами дарозош 450 сомон нарх дори шудагиай камтар ҳами каротки месудагиош 400 сомон ин нархи донашай бо шумо занг бизанед агар кадометон ки пурсон шавем ки ҳамин магазин дар куҷо ҷойгирай ман гам мезанам ки ҳамин магазин воқеъ дар бозори Корвон тарафи Корвон сити сеюм дарвоза қатори ростакӣ ҷойгирай ҳамин қатори ростакӣ омадӣ ҳамин омадаам мегирен ҳамин ай пештон мерад ҳамин магазин худаш ҳамин куткаҳо дар ради пеш кашол кардагиай ин куткаҳое ки шумо дар навор дидесед ҳамино ҳамааш дар ради пеш кашол кардагианд иҷа бинед ки бардори дорад киёнасини дорад киёнасери дорад мисол қариб ки ҳамин рангош ҳастай ҳамино масалан кадоме ки чӣ ранге ки маъқулай ҳамин рангош ҳастай мимо дарозошам мисол бинед ки айзонурам поён месан ине ки шумо дар навора бинед ин ҳамино айзонурам поён месан ба капшонка доранд капшонкаҳошон мех доранд капшонкаҳошон синемат мешаванд отдельно бухои мисол синематш мекунед бухой мемониша мисол бисёрам як куткаҳои сифати баланданд ғавсанд чанд қайе бигӯй ғавсанд мисол дар ғавсӣ барои ғавсӣ буданаш кафолат метиҳем ана инош бо ягон камтараки айзону болотарак нестанд ягон камтарак ина ма дар навор мегирем бибинед иҷа ҳамин магазин беҳаҷа магазини калона беғаз ай куртка чанд чизое ки ҳамин мавсимиян барои бонуво намуна мондагӣ дар фурӯш гузошта шудагиай масалан ина инош бо капшонка доранд инош плашанд иҷа ҳам пашмдор дорад на айдурумуш ҳам бо бепашмуш мисол инош беначосанд синтафон доранд баъд дора бо ҳамихи айдаронуш начос доранд инора нархш чанд сум ака ин ҳами плашое ки шумо дар навора бинед ин ҳамино 220 сомон нархгузорӣ шудагиай бинед ки чӣ хел духтшанд духти зебо ҳай ай пешаш 4 киса дорад ду тайбари болош дорад ду тайбари поёнаш миёнашон бо отдельно бантик доранд чанд қай дар кор ҳамқад размероша тан мекунед капшонка доранд размерошон ай размерои 42 то размерои 48-50 пӯша мешаванд нархи ана ҳамина 220 сомон нархгузорӣ шудагиай ин нархи донашай вале ман нишон метавонам бо иҷа начосдорошам ана иҷа начосдорошам бо ин айсин дарунаш начос доранд гарманда мисол нисбати начосдорош гармтаракай нархи начосдорош 240 сомон нархгузорӣ шудагиай ин нархҳои донашонанд ва иҷа дорам ба куткаҳои беостин дорам беостини капшонкадор иҷа барои намуна мисол туника мондагиянд ки мисол ҳамин хел меистада мақсад ҷо ҳам хел нишон додагиянд бинем ки чӣ хел зебо меистанд агарам чандта рангаш ҳаста яъни беостинотон ино нархи беостинош 220 сомон нархгузорӣ шудагиай ин нархи донашай бо шумо занг бизанед иншалло кулли бои тамин муомила дорад инорам размер доранд то ҳам размери 48-50 пӯша мешаванд ба ин иҷа бабинед ки чӣ хел куткаҳои зебои мехҳои гарданшон кроликай дорам бисёрам як сифати хуб доранд сифати баланд доранд барои дароз буданаш то ҳам зонура месанд ино баршимеркарам доранд ин чизе ки шумо дар навора бинед ино баршимеркарам доранд мисол нархи баршимеркаш ягон 50 сомон ай нархи маламеркаш фарқ дорад ӯзум аксарат мепурсанд ки баршимерка анами куткаҳо баршимерка доранд чизе ки дар навор дидесем инош бо дар баландӣ кашол кардагиай инора нархҳошон 450 сомон нархгузорӣ шудагиай нархи донашай бо шумо занг бизанем озодай
рақамҳо дар экрани навор мондагиаст. Агар кадоме бихоҳем ки дастафта кунем, дастафтарам дорем. Дастафта аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. берун аз Душанбе кишид, хеле муомила дорад любой намудаш. боқӣ дар охири навор сиҳатманду сарбаланд бошед. Хайр, то навори навбатӣ.